салом дӯстони азиз, имрӯз қиссаеро аз забони русикӣ баргардондаем ба шумо қироат мекунем. Кӯмак ба нобино. Нобиное дар канори кӯча дар наздаш қӯтӣ ва лавҳачае бо навиштаҷоти «Ман нобино, илтимос ба ман кӯмак расонедро» менишаст. Зани раҳгузаре дар назди ӯ таваққуф кард ва ба чанд тангаи дохили қӯтӣ тангаи дигаре занг намуду лавҳачаро бардошта бидуни иҷозат дар паси он чизе навишту рафт. Дар роҳи бозгашт зан дарёфт, ки қӯтӣ пур аз пул шудааст. Марди нобино аз шарфаи пои зан ӯро шинохта пурсид: «Оё шумо ҳамоне нестед, ки ба лавҳачаи ман навиштаҷоти нав ворид кардед? Навиштаи шумо чӣ сирре дошт, ки имрӯз мардум ба ман бештар аз ҳарвақта хайр карданд? Ман ҳамагӣ дархости шуморо бо таври дигар навиштам». Оён зан бо табассум роҳашро идома дод. Ӯ дар лавҳача навишта буд: «Имрӯз зебост ва ман онро дида наметавонам». Худованд молу шуморо нигаҳбон бошад, дӯстони азиз.